аслан барои оилаи мо кӯмак кардан як чизи бисёр табиӣ буд, як чизи ғайриоддӣ набуд. Ҳатто дар давраҳои душвор дар хонаи мо ҳама вақт ягон нафаре буд, ки боз вазъияти боз душвортар дорад дар зиндагӣ ва дигар хел мо зиндагӣ карда наметавонистем. офаридгор моро бо мақсади санҷиш офаридааст ва корҳои хайр ё бад ин санҷиши мо аст. пас ҳар яке мо бояд ба якдигар новобаста мо шинос ҳастем ношинос, амуман одамизод нисбат ба якдигар бояд меҳрубон бошад. ҳамаи қадамҳои устувор, пешравии ҳаёт ва натиҷае ки имрӯз мо дорем ҳамаш ба дуои падар мебошад. рости ин инициатива як ташаббуси бародарам буд. мо он вақт орзуам надоштем, вале бо хости Парвардигор имрӯз фонд фаъолият дорад. пеш аз ҳама нияти дуруст буд. нигоҳ доштани номи неки падарам барои мо албатта афзалият аст. кори асосие ки падар барои мо доданд карданд, ин ҳамон тарбияи падариро мо пурра сабақ гирифтем. ва дар хулоса ва дар андешҳо мо фикр мекунем ки ҳама ҳамин хубиҳое ки масалан мо имрӯз ёд гирифта истодаем, ин сарчашма аз ҳамон ҷо мегирад, аз амалҳои падар. ҳолатҳое буданд ки ҳолатҳои душвор, ҳолатҳои фаромӯшнашаванда, вақте калони оила ҳастӣ, бисёр вақт маслиҳат мехоҳӣ ки як каси калонтар як роҳнамоӣ кунад, вале ҷавоб намеёбӣ. ин буд бисёр ҳолатҳое ки ман бисёр мехостам бо падар маслиҳат кунам, вале натавонистам. то ҳатто модари ман мегуфтанд ки падари ту добрая душа, фақат дигарро ёрдам мекунад. бо ҳамон вақт мо хаёл мекунем ки ҳам калимаи добрая душа бисёр як калимаи ноҷо аст, нодуруст аст ва рафта рафта мефаҳмем ки дар ҳамин як калимаи ба қавли добрая душа як дунёи дигар аст, як меҳрубонӣ аст ки ин сарчашмаи боигарии дарунӣ аст. танҳо як 6-7 соли аввал мо тағриб бесайфҳои иҷтимоӣ фаъолият мекардем. неки кардан, эҳсонкорӣ, даъват ба эҳсонкорӣ як чизи нав нест аслан. лекин ту бояд таҷриба кунӣ, ту бояд бинӣ ки вақте ки ту як ба ниёзманде дасти ёрӣ дароз мекунӣ, вақте ки ту кӯмак мекунӣ, ба эвазаш ту чӣ мегирӣ, он вақт ту мефаҳмӣ ки неки кардан ин чист. сохтмони боғчаи ба номи Нури Робия барои мо аҳамияти хеле бузург дорад, чунки хеле ки ҳамаи мо медонем масъалаҳои фарогирии кӯдакон бо боғчаҳо дар тамоми ҷумҳурӣ ин масъалаи хеле муҳим аст ва мо бо дарки амиқи ҳамин масъала тасмим гирифтем ки дар шаҳри Конибодон ҳамин иқдомро пеш барем. барои ин якчанд сабабҳо буданд. пеш аз ҳама албатта ин масъалаи тезу тунд будани фарогирии кӯдакон, масъалаи дигар барои оилаи мо ин як вазифаи бисёр шарафманд буд. модари азизам пешниҳод карданд ва албатта ин бо номи модаркалони ман пайваст аст. номи он кас Робия буд. солҳои сол 10 солаҳо омӯзгор буданд ва албатта ин як эҳтироми ному меҳнатошон ки мо хостем ба ҷо биёрем. он вақт ҳар як зан имконияти фаъолият кардан, омӯзгор будан надоштанд. ман фикр мекунам ки кӯдакистони мазкур 10 солаҳо дар ҳамин минтақа хуб фаъолият мекунад. фонди хайрияи Музаффар дар пеши худ вазифа гузоштагӣ аст ки ҳар сол ё ҳар 2 сол ягон лоиҳаи бузурге ба анҷом расонад. пеш аз Нури Робия мактаб буд, мактаб дар ноҳияи Вахш, мактаби бениҳоят калон. мактабам ба номи модаркалони ман буд. мактабе ки як вақто як боғча буд, як боғчаи замонавӣ буд. солҳои аввали соли 90 дар шаҳраки Шарора сохта шуда буд ва ҳангоме ки мо аз он дидан намудем, аллакай ин як мактабе буд ки хеле ва хеле фарсуда ва таъмирталаб буд ва ҳангоми аёдати мо ин зимистон буд ва мо дидем ки кӯдакон дар шароити бисёр вазбин дарс мехонанд. лавозимоти мактабӣ тамоман ҷавобгӯи талабот набуданд ва мо қарор додем ки
тамоми қувваи худро барои беҳтар кардани шароити ин мактаб равона созем. Танҳо ин мактабро аз таъмири капиталӣ гузарондем, онро таъмир кардем, бо гармӣ таъмин кардем, ҳам барои синфхонаҳо ва ҳам барои хонаи муаллимон бо ашёҳои лозимӣ таъмин намудем. мо мехоҳем ки ҳама вақт паҳлӯи давлат бошем ва он лоиҳаҳои бузурге ки давлат иҷро карда истодааст, мо низ каме саҳми худро гузорем. аз гиҷо ба ҳамин идея омадем, чунки аз насиҳатҳои пешвои муаззами миллат ки мегуфтанд ҳамеша дар масъалаи пулҳо ва обгузаронӣ ин як ду чизе мебошад ки бениҳоят ҳам мардум ниёз дорад, ҳам мардум бениҳоят миннатдор мешавад. бисёр дуои нек мекунанд ки моро водор месозад ба мо як қувваи илоҳӣ медиҳад. ҳама вақти худо ранги ҳамин халқа 20 одама 30 одама хирсан кард. худои ҷуни ширин ҳаматуна барои ҳамин оту хирсан куна, хунаи овоту куна, дунёро бо тинҷ амон куна. мо бо чашми худ дидем ки мардум барои на танҳо ба мошин гаштан, ҳатто барои пиёда гаштан мушкилоти зиёд доранд. тасаввур кунед ки барои сохтани ҳамин гуна пул мумкин 6-7 моҳ меравад, лекин барои иҷозатгирӣ, барои лоиҳакашӣ, барои таҳлил кардани ин гуна лоиҳаҳо солҳо мегузаранд. ана бинед бо чашми худатон ки чӣ хел об мӯъҷиза ҳаст ки дар пеши мо аллакай рехта истодааст ва боғот сероб гашта истоданд ва инчунин саҳми аҳолиро дар инҷо хубу беҳтар аст ки кору фаъолият карда дар корҳои заминиро ба анҷом расонданд. ташаккур ба кормандони ин ташкилоти фонди хайриявии Музаффар мегӯям ки моро дастгирӣ карданду бо оби нӯшокӣ таъмин намуданд. назор раҳмат ба ҳамин хайриявӣ Музаффар ки дар ин деҳаи мо ҳамин мост сел шушта бурда будиш. гузаштани сокинон чорвоҳо гузаштанашон мушкил буд. ай вақте ки ҳамин 2022 ҳамин моста гай кардан соз кардан, масъалаи чорвоҳо гузаштан, масъалаи мошино рафтуомад, сокинон рафтуомад чун хеле осон шуда. хеле гидогаш намеранд, ҳамин хел меянд рост мегзананд, мисол кӯ меранд меянд. пулҳо ё обгузаронӣ ё сохтани мактабҳо кӯдакистон кӯмак ба аҳолӣ баъд аз омадани сел ё ягон офатҳои табиӣ, ман фикр мекунам ин лоиҳаи бузург аст ва барои мардум бисёр таъсирбахш аст. зеро ба воситаи ин лоиҳаҳо мо каме ҳам бошад зиндагонӣ ва ҳолати мардумро беҳтар мекунем. мо бо ин ҳавои олуда нафас мегирем. албатта мо бетараф шуда наметавонем вақте масъалаҳои экологӣ дар ҷумҳурии мо хеле ва хеле ҳалталаб мебошанд. то соли 2040 дар чорчӯбаи барномаи давлатии кабудизоркунӣ мо 1 миллион дарахт мешинонем. то имрӯз зиёда аз 21 000 дарахтони ҳамеша сабз ва мевадиҳанда дар миқёси тамоми ҷумҳурӣ шинондем. ва бовар кунед ки вақте ки мо ин лоиҳаро шурӯъ кардем, мо боварӣ надоштем ки инқадар мардум ба мо мепайванданд. фаъолони ҷомеа, блогерон, муассисаҳои таълимӣ, яъне ки мо бо намунаи худ мардумро ба ин кори хайр ҷалб кардем. яъне ҳар рӯз ягон аксия, корбарии аксиё, хулосабарорӣ, натиҷагирӣ, яъне ки рӯзе нест ки фонди Музаффар бекор бошад. сол то сол таҷрибаи мо зиёд мешавад ва волонтёроне ки дар ин иқдомҳои мо мехоҳанд иштирок кунанд зиёд мешаванд. барои ҳамин мо мехоҳем ки корамон босифат бошад. он дарахтоне ки мо аллакай шинондем мехоҳем ки онҳо сабз шаванд. вақте коргари нав меояд, ҳатман бояд дар як ташаббус, дар як аксия иштирок кунад. ҳатман ҷалб кардани худи кормандон, нафароне ки иштирок накарданд пеш, ин як масъулияти мо аст. пас ихтиёрӣ мехоҳанд иштирок мекунанд, мехоҳанд не. бисёр як рӯйхати бузург дорем, онҳое ки мехоҳанд ҳамроҳи мо корҳои хайр кунанд,
мехоҳанд ҳатто ба ноҳияҳои дурдаст сафар кунанд ва аксарияти онҳо кормандони ширкатҳои 55 груп мебошанд. Мехоҳанд ки дарахт шинонанд, мехоҳанд ки ба ҳайвонот кӯмак кунанд, мехоҳанд ки доруворие ки масалан ягон оилаи муҳтоҷ аст дар вақташ бурда расонанд. як маротиба рафта бо чашм дидан ҳамон эҳсосотро аз худ кардан, чунки зиндагӣ тамоман дигар ранг мегирад. мақсади фонд ҳамин аст ки сабаби бошад ки ба як нафар умедро зинда кунад, аз дигар тараф намунае бошад ки барои дигарон роҳнамоӣ кунад ки роҳ ба сӯи некукорӣ. воқеан савол аст ки мо ба онҳо медиҳем ё онҳо ба мо медиҳанд ва худи ман ва ҳам фарзандони ман ва ҳам наберагони ман мо ин рӯзро хеле мунтазир мешавем. он вақте ки худат меравӣ иштирок мекунӣ, ба дасти худат кӯмак пешниҳод мекунӣ, ба чашмонат мебинӣ, ба гӯшоят мешунавӣ, ин як ҳолатҳое аст ки ба гап гуфта намешавад. ва албатта аз фурсат истифода бурда ман ба тамоми мардуме ки дар роҳи хайр ният доранд иштирок кунанд тавсия медиҳам ки худашон иштирок кунанд. хушбахттарин одам он аст ки метавонад дасти як касро гирад ва ғизои маънавиро ҳис кунад, ҳақиқатан ҳис кунад. инам як натиҷаи ё ки роҳи хушбахтӣ аст. доим дар атрофи ҳаёти мо, дар оилаи мо некикорӣ буд, ҳаст ва худо хоҳад мемонад. пештар мо намефаҳмидем ки ин хубӣ чи аст, аммо дар амалҳои падар ки ҳозир мо андеша мекунем, мо мебинем ки ҳамеша бо ёри рафиқон, ҳамсоягон, ҷияну хештабор ва ҷигарбандон ҳамеша даст дароз мекардан, бетараф набудан. ҳам як фалсафае ки бетараф набудан, ҳамин фикр мекунам ки як фалсафаи хуб аст. орзуҳо доштанд, ниятҳо доштанд. пеш аз ҳама нисбати ман, бародарам, хоҳарам, оиладорияшон, набераҳояшон ва насибашон набудааст ва баъзе лаҳзае мешавад ки вақте ягон ҷамъомад мешавад, ягон мусобиқа мешавад, ягон масъала мешавад ки пеш аз ҳама фарзандои мо муваффақ мешаванд, падарро ёд мекунем, ниятҳошонро ёд мекунем, орзуҳошонро. ҳамин хел аст. фонд имрӯз 11 сола шуда истодааст. худо кунад ки мисли ширкатҳои бузурги дунё ки дар ҷаҳон мебинем 100 сола шавад, ки фарзандони мо то ҳатто набирони мо тавонанд ҳамин кори некро идома кунанд ва бошад ки фонди хайрияи музаффар ҷаҳонӣ гардад. некӣ кардан ин дар табиати одам аст, дар вуҷуди одам аст. ман фикр мекунам ки ҳар як инсон дар қалбаш худованд некиро, хубиро, инсониятгариро ҷо мекунад. фақат ҳамон чизро бедор кардан дар кор. мо умед дорем ки модари мо ҳоло солҳои сол бо ин фонди аллакай муҳим ба халқ роҳбарӣ мекунанд бевосита ва он ниятҳои бузург ки мо дорем иншоаллоҳ амалӣ мекунанд. ман имрӯз гуфта метавонам ки ин қарори беҳтарини оилаи мо буд воқеан ва лоиҳаи беҳтарини ҳаёти ман буд.